салом алейкум ба ҳама одамое ки ҳамин видеоро тамошо мекунанд мебинанд дар канали қадамшо исоев ҳузур доранд. бародароне ҳастанд ки аз шаҳри Москва занг мезананд ака ҷои кор дар корай, мисол ҳастае занако ҳастае духтаро ҳастае ки бекоранд дар шаҳри Москва. ман имрӯз як бародари тоҷики худмон ки дар Москва ҳамин хеле имконият дорад ки мардума ҷои кор бита дар магазин номрош дар болои экранай. мехостам камтар пешаи занг задантон ма дар шумо маълумот битам, баъд занг бизанед. кор аниқай, ягон фребиш нест, ягон фандиш нестай, магазини майдаак нестай ки мисол шуморо фреб кунанд. магазини калон қариб ки дар чанд метроҳай, коргар бисёр дар корай, мумкин 10 кас, 15 кас, 20 кас, чанд қа одаме ки боша дар корай. ами бародарда ай 8 то 8 оилакаш 35,000 то 40,000. хай бо занг мезанен, қати ами бародар маслиҳат мекунен, даговор мекунен. чӣ хеле ки диден номрош ҳаст дар ҳамиҷа, ҳама вақт кор мекуна. ай ҳамаи шумо раҳмат, миннатдор ки инқадар подписчикои мо хестесай ба дастгирии шумо. ай ҳамаш мо ҳам хостем хубӣ кунем дар ҳаққи шумо. ина марҳамат фарқият надора апаҳай, хоҳарай, акаҳай, додарай, кадоме ки беҷои кор бошад. ногуфта намона, бояд ки мо забони урусиро бидонем. 100% не, аммо қариб бидонем ки мисол ягон одамия мепурса ки чия чӣ хел мешава, бояд ки мо бидонем ҷавоб гуфта битонем даами. баъд патент тамом чизеш нофаҳмо боша, ами бародарда занг бизанед, шумо да мефаҳмона. боқӣ паноҳи худо, ҳамата худо нигаҳбон боша.